Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл. Якшанбе бозор. Буқои калон навора сар мекунем. Буқаи калон, буқаи фарбе шведӣ. Нарх навош 40,000 муомила дорад. Подписчики азиз. 32,000 сомонӣ бозор кардааста, ҳозирашто додагӣ нест. 32,000 да харидор аниқ ҳаст, додагӣ нест подписчики азиз. Килобаркаш бошад 53 кадиям. Килобаркаш вазн зинда 53 сомонӣ кардиям. ҳозирашто додагӣ нест. 32 сомонӣ бетарозу кардааста. Қарам хушрӯ нигоҳ кардам. ира соҳибаш я подписчики мо будааст. Май буқам савдо шудааста, 17,500 харидор кардааста, ҳозир додагӣ нест. 18,000 мега соҳибаш бо 18 ҳам 200 сомон гузашта метавонем. Нами буқа бетарозу савдо шудааста, 17,500 да надодааста ҳозир мера. У барангиша сёмка карда будем. Ана ду буқа савдо шудага, подписчики азиз. Тарозу мондагӣ? Не? Ам дуташ як ҷоя савдо шудага. Дута буқаи фарбе тайёр бе тарозу, бе баркаш 51,000 сомонӣ. Дуташ як ҷоя савдо шудааст. Якта тарғелу, якта сия. Хеле буқои фарбе дошта бошен, растчотона бигирем. Буқои фарбе тайёр айнеки. 51,000 сомонӣ, ҳардуш як ҷоя. Буқаи калонам савдо шудааста, подписчики азиз. 27,500 сомонӣ да ҳозирашта надодааста, килобаркаш бошад 50 сомонӣ, вазни зинда. ҳозирашта додагӣ нест. Якчанда харидор дора, ҳозирашта савдош пухтагӣ нест. ям яке аз калонтарин буқои бозора. Буқаи средни савдо шуд, хеле ки бисёр мепурсем буқаи средни. Хоб 12250 сомонӣ савдо шуд, подписчики азиз. Ина ҳозир сумша ҳисоб дорам. 12350 сомонӣ. Қафош пастара неки гӯш дора кай буқа. Бол. Буям карпат. Болды. Уни қанчаga бермадingiz? 12650 сомонида надодааст. ҳозир пардаята карпата ва шам мегирем. И карпата подписчики азиз 15200 сомонӣ пурсидааста, додагӣ нест ҳозирашта. Инки сортиш зур буда. Маи сафед. Анаи соҳибоша. Бародарои мо меша. Анаи хушрӯдане ки пародаш. Баъд манаи ҳам савдо шудааста, буқаи калон барои бастан 17000 сомонӣ. 17000 сомонӣ муомила дора, неки бозор ҳозирашта нархи аниқ накарда мега. 17000 гуфта истодагӣ. Ай буқача савдо шудага, подписчики азиз. 8000 сомон, я?
8000 сомонӣ савдо шуда. Ба фикрам ки камтар қимат шудага. Нархам арзон нестаю. Бо фикротона нависен. Акун майда буқачаҳоро сёмка мекунем подписчики азиз. 8000 ҳамин буқача савдо шудааст. Анаи буқаам савдо шуд подписчики азиз. 10000 сомонӣ туғри. 11. Чанд савдо шуда? 10 мега. Анаи буқачаи шведи савдо шудааст подписчики азиз. нархш 15000 мега муомила дорад. 15000 муомила ҳаст. Аку соҳибш гуфтеста то 14 ракада неки як харидор дига омад ози ай 10000 савдора сар кард. 10000 сар кард савдора. Бо мебинем ша. Неки 10 наметия. 12 дам наметия ба фикр мера. У наванги сияра бинем пешаи сиём кидем. Вай 10000 савдо шид бо бародаш хеле набуд. На дутта буқача. Нархи ки 8000 гирифта буда, у нархам нормал нишидам. Инора 10000 мега муомила дора. 8.5 бозор кардааст. 8.5. Ай 8000 то 8.5. 8.5 ҳами калон шамкада боша, майдаша 8000 мекунам. Ай 8 то 8.5. Качои майда. Ина бо нархи буқачо 4 та буқача 9.5 мега муомила дорад подписчики азиз. То бозор бошад ай 8.5 то 9000 кардааста. Ҳамид ҳамаша ҳар хел да. Не лаванги калонтар, иш майдатар, бориктар, не алово бо камтар дигатар. Нарх ҳамаш ҳар хел ай 8.5 то 9000 кардааста бозор. Марҳамат нархи буқачои майда. Ина буқаи средни 11000 сомонӣ нархш муомила дорад. То 10000 сомонира кардааст бозор. ҳозирашта додагӣ нест. Буқача бур будааст, паҳмиш созай. Неки қафош камтар пасттар. Хушрӯи бад нестае, неки ба ҳар ҳол мешавад созай. Ана ин буқа неки миёндарозӣ хушрӯ. Буқара подписчики азиз, ям буқаи средни 11000 то 11200 сомонира кардааст. 12000 гуфтаистодагӣ ай. Марҳамат. Ина буқаи средни буқаи бародаро будааст. 12000 нархш муомила дора. Бозор 10000 10.500 кардааст. Айда то 10.5. ҳозирашта додагӣ нест. Бо мебинем оли дар давоми савдомана. Марҳамат. Буқаи средни бисёр мепурсен, ина буқаи средни. 7.5 буқачаи майда бисёр кас мепурса. 6.5 бозор кардааст. 7.5 гуфтаистодагӣ 6.5 кардааст. Сияҳш миёнш калтатар будааст, таи дигаш назайнеки мешава ба ҳар ҳол. 6.5 бозор кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. инҷа бо гусало будааст, ҳозир ба ёшам мегирем. мурақшро тамошо кунем. нархи гусалачо 3 та буқача будааст, 1 та мода, мана ия модаш. 5.5 буқачаош муомила дорад. Амира чанд кадака бозор? Бозор ҳар то чанд кара? Хоб ай 4700 то 5000 кардааст бародаро. Вобаста аями чиз калону майдагии мо. Нархи гусалачо.
نگیریم همین سلام علیکم
خب این بقا 48 دینار سودا شد تو پس چی عزیز این سببی همه 48 سودا شدنش همیه که این پوچکای ورم های بارم کمتر ورم داره من اگه یکی خودتونی بوچات کرده گرفتم تنبولی با پایی خراب خدمت باید باشه نه که 48 یکی دیدم کشی بوچات کرده اکرامش دیده گرفتگر با حساب گرفته بعدا سودا کردگی اما ورمی پوچه شد یا پوچه پایی روست تو میدیم معلومه تو بنامی بخواه 308 کیلوگرم آدم